имрӯзҳо мардуми тамаддунофару кӯҳанбунёди тоҷик ҷашни рӯзи ваҳдати миллиро дар фазои сулҳу субот ва ҳусни тафоҳум бо дастовардҳои нав дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ таҷлил карда истодаанд. Соли ҷорӣ тантанаҳои идона ба истиқболи 22-юми солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ дар ноҳияи Рашт баргузор гардид. Рашт яке аз калонтарин ноҳияҳои ҷумҳурӣ буда дар қалби водии ҳамноми худ қарор дорад. маркази ин ноҳия шаҳраки Ғарм аст ки 185 км шарқтар аз шаҳри Душанбе ҷойгир аст. сокинони ноҳияи Рашт дар тамоми соҳати ҳаёти ҷомеа таи солҳои соҳиби истиқлолӣ ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гаштаанд. дар баробари муваффақиятҳо дар соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ва дастовардҳои чашмнасе дар соҳаи варзиш низ даст ёфтанд. дар ноҳия беш аз 60 иншооти варзишӣ фаъолият дошта, кӯдакону наврасон ва ҷавононро ба машқу тамрин дар риштаҳои куштини миллӣ, ҷудо, самбо, шоҳмот, бадминтон, футбол, волейбол, баскетбол, футболи хурд ва навъҳои гуногуни якарбаҳои шарқӣ фаро гирифтааст. дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурӣ, президенти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба минтақаи Рашт 26 июн дар ноҳияи Рашт майдончаҳои варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. дар доираи дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, рушди бемайлони футбол дар кишвар пайваста аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳар гӯшаву канори мамлакат майдончаҳои хурду бузурги варзишӣ сохта ба истифода дода шуда истодаанд. дар ҳар намуди варзиш ба зербинои он таваҷҷӯҳи хоса бояд зоҳир кард, чаро ки дар маҳалҳо ва минтақаҳои дурдасти кишвар имкони машғул шудан бо намуди афзалиятноки варзиш футбол пеша карда шавад ва дар доираи тадбирҳои мазкур аз ҷониби Федератсияи футболи кишвар дар деҳаи Сомониёни ноҳияи Рашт низ чунин як майдончаи зебову муосири замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. дар ин майдонча дар баробари майдони хурди футболӣ ҳамчунин имкони машғул шудан ба намуди волейбол ва обу тоби бадан барои сокинону истиқоматкунандагони ҷамоатҳои гирду атроф ва деҳаи Сомониён фароҳам оварда шудааст. дар маросими ифтитоҳи майдончаи варзишӣ ёрдамчии президенти Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Раҳмонзода Абдуҷаббор ва роҳбарияти ноҳияи Рашт иштирок намуданд. дар доираи ташаббусҳои созандаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар деҳаи Сомониёни ҷамоати шаҳраки Ғарби ноҳияи Рашт дар доираи барномаи Шӯрои олимпии Осиё, лоиҳаи Олимп Осиё, майдончаҳои варзишӣ, мавзеи обу тоби бадан бо таҷҳизоти зарурӣ, гулгаштҳо сохта ба истифода дода шуд. мавзеи мазкур дар масоҳати беш аз 4000 метри мураббаъ сохта шуда, он аз як майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, ду майдонча барои бозиҳои волейбол, мавзеи обу тоби бадан ва гулгаштҳо иборат мебошад. барои модарони Рашт мо хурсандем ки набуд ҳамин хели шароит набуд, варзишгоҳи ҳамин хели ба ҳамаи дараҷаш набуд. барои наберагонамон, барои хай ҷавонон шароити хуб муҳайё кардан, меоянд варзиш мекунанд. ҳазор раҳмат бо ҷаноби олӣ. майдончаи варзишӣ барои бозии футбол дар масоҳати 992 метри мураббаъ бунёд гардида ба талаботҳои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. дар рафти сохтмони майдончаи варзишии футбол масъулияи сохтмонии баландсифат истифода шуда, зимни иҷрои корҳо тамоми талаботи муосири сохтмони иншооти варзишӣ ба инобат гирифта шудааст. майдончаҳои варзишӣ барои бозии волейбол дар масоҳати 340 метри мураббаъ сохта шуда, он бо таҷҳизоти зарурии варзишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамзамон барои обу тоби бадан дар масоҳати 420 метри мураббаъ таҷҳизоти зарурӣ насб гардида, ҷавонону варзишгарон имкони васеъи истифода аз онро доро мебошанд. гирду атрофи мавзеи мазкур бо гулу буттаҳо ва дарахтони сояафкану ороишӣ оро дода шудааст. мо имрӯз ҷавонон ва варзишгарон шукр аз он мекунем ки чунин майдончаҳои варзишӣ барои мо сохта ба истифода медиҳанд ва мо аз инҳо истифода бурда як фахри ватандорӣ дорем. ва ман миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футбол раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам ки чунин майдончаҳои варзиширо барои мо сохта ба истифода медиҳанд ва мо аз инҳо истифода бурда парчами миллатамонро дар байни бисёр давлатҳо
баланд бардошта суруди миллиро хонда як ҳисси варзишгарӣ дошта бошем. ва ман ба ҳамаи он духтарон ва писарон тавсия медиҳам ки ба вақти холигии худро дар кӯча ва дар хона сарф накарда ба варзиш машғул шаванд, то ки мегӯям варзиш гарави саломатӣ аст. корҳои сохтмонӣ дар мавзеи мазкур аз моҳи майи соли ҷорӣ оғоз гардида, он дар доираи маблағҳои лоиҳаи дахлдори шӯрои олимпии осиё бо дастгирӣ бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар як муддати кӯтоҳ ба анҷом расонида шуд. майдончаи сохтмонӣ аз тарафи ҷдмм муроҷион 01 сохта ба истифода дода шудааст. беҳтарин сифати масъалаи сохтмонӣ дар ин ҷо мо истифода намудаем. ба тӯлонӣ хизмат намудани ин майдонча мо кафолат метиҳем ва ба талаботҳои тамоми стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. ёдовар бояд шуд ки президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ соли ҷорӣ ҳамчун узви кумитаи иҷроияи шӯрои олимпии осиё интихоб гардида тавассути ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманди байналмилалӣ ҷиҳати рушди ҳаракати олимпӣ дар қораи осиё ва ҷалби лоиҳаҳои инфраструктурии варзишӣ ба минтақаҳои дурдасти кишвар тадбирҳои зарурӣ анҷом дода истодааст. ҷавонону варзишгарони ноҳияи Рашт аз ин иқдоми президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯҳу илҳоми тоза гирифта, миннатдории самимии худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти шӯрои олимпии осиё Шайх Аҳмад Ал-Фаҳад Ал-Сабоҳ барои фароҳам овардани шароитҳои арзандаи машту тамрин баён намуданд. ман аз номи кулли ҷавонон, яъне духтарони ноҳияи Раштонзамин, миннатдории хешро ба президенти Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам ки барои мо ҷавонон, яъне гулдухтарон, дар баробари сохтани чунин як варзишгоҳи бошукӯҳ, яъне дар бари он барои мо ҷои бозӣ волейболам сохта ба истифода додааст. бахшида ба истиқболи ҷашни ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт як майдончаи замонавӣ бо тамоми шароитҳои муосир барои ҷавонон ва варзишгарони ноҳияи Рашт аз ҳисоби Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷавонон ва варзишгарони ноҳияи Рашт як тӯҳфаи идона аст. Инчунин дар баробари ин бахшида ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт ҷода аз 13 майдончаҳои варзишӣ марҳила ба марҳила сохта ба истифода дода мешаванд. ҷавобан ба ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, мо ҷавонон ва варзишгарони ноҳияи Рашт кӯшиш ба харҷ медиҳем ки боз ҳам барои рушду равнақи варзиш, инчунин таъмин намудани оммавияти варзиш дар ноҳия ва дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намуда парчамбардори давлати хеш бошем. пас аз ифтитоҳ гардидани майдончаи мазкур, ёрдамчии президенти Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Раҳмонзода Абдуҷаббор ҳамаи сокинону иштирокчиёни ин чорабиниро дар ноҳияи Рашт аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо 22-мин солҷашни ваҳдати миллӣ табрик намуд. баъдан байни дастаҳои футболбозону волейболбозон мусобиқа ташкил карда шуд. дар фарҷом ба дастаҳои фаъол тӯҳфаҳои арзишманд аз қабили асбобу анҷоми варзишӣ ва маблағи ҷоизавие ки аз номи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ фиристода шуда буд, тақдим гардид. طبق نقشه بنیاد چنین انشاءات‌ها در موضع‌های دیگر ناحیه رشت ادامه یافته تا استقبال جشن استقلال میهن باز 4 میدانچه دیگر ساخته مورد بهره برداری قرار میگیرد. با ساخته با استفاده دادن میدانچه‌های نو و زمانوی ورزشی در عرفه جشن وحدت ملی، پایگاه انشاءات‌های زیربنای ورزشی در منطقه رشت مکمل شده و ساکنان از جمله نورسان و جوانان امکانیت بهترین مشغول شدن و مشق و تمرین را فراهم می‌آورد.